Ассалому алайкум мардум, чӣ ҳол доред? Соза хубе тинҷа? Ина алҳамдулиллоҳ. Мо ҷураи рӯз тасмим гирифтем ҳамроҳи бародаро як сайру саёҳат даброем. Тарафи шаҳри Ҷидда омадем. Беҳад шаҳри хушрӯ, тоза, озода, шаҳри базеи маъқул шуд. Ана оз насиб карда боша киҷо мерем? Ҳа? Киҷо? Лави баҳр мерем иншаалло, лави баҳр мерем. Ое ки зиндагӣ мекунанд авоёна ҷини шон сар накард. Вале як шон номи як ҷину шона ҳайвон. Алайкум. Яхтора бию. Инҷа мачта я? Ина бародарои азиз, мо ҳамроҳи дӯсто ба назди баҳри Сурх омадем. Бовар кунед, табиати сохтиян, действительно сохтиян. Не то дар камера моҳиёшон гёва свети обия. Ин масҷид чиай? Масҷидш, масҷида бинед, далаи баҳра, масҷид далаи баҳр. Ҳозир медурем, иншаалло, пешина мехонем. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Ака, чӣ гап париданӣ? Ака, пар кор имрӯза ба фарзонамон пар. Ин бародара ягон 5 сол чи қаси дӯстем. Ин бародарам я 5 сол чи қашон дӯстем, дар интернет ҳамон суҳбат мекунем. Дидори моро бикид, омада дар хонаи худо шид ва ин дӯсти мо иншолло ки то абад мемонад. Имрӯз охири рӯз мона қати бародаро саргашт кесем. Сиқ шудум, накем, бовар. Мо қатон шӯхӣ мекунем, ҳар чӣ кардем накардем, шӯхӣ мекунем, ба дил нагирем. Мо зиндадилем, мо одамои зиндадилем. Дар куҷои чӣ гап пас баланд бошем, бахшиш не ки агар шумо гапҳои безеб бошем, бахшиш пурсем. Агар шуморо ягон чӣ гуфта бошем. Узр. Видео мега ту мана сафтар мекарди, башу пурсида. Шӯхӣ мекунем, бародарам ё бародарам, бародари қанд. Инаи бизнесмен ҷа биё. Инаи Хусрав Ҷекяй. И бахачаи бизнесмен. Мезани, бас мекунӣ, фақат фаҳмидӣ. Бародар, суханҳои дар дилатон бударо гап занед ҳамаашро. Ягон чӣ дар дилам нест дигар. Чизе буд, ҳама чиро гуфтум. Дига ягон гапи мегуфтагӣ надорам. Фақат амиқа мегӯм, ки ҳар чӣ зудтар ҳаракат кунем барои омадани умра анҷом додан, ҳаҷ кардан. Лекин пеш ай омадантон обязательно хонен, асобина ҳамун китобчаҳои роҳнамои умра. ҳаста, ки мисол барои ҳамин умра киҷода чӣ, обязательно хонен. Нахонда набиёен, ки азоб мекашен, пушаймон мешен. Хонен, ҳамин хондагӣ хуба, ба ҳама тарафа маълумот доштагӣ хуба. Иқро. بسم ربك الذي خلق. Маънаяш бихон. Тоҷикистон биё, мо айта ду баробар зиёд шавем. Тоҷикистона надида, оли стордайсе рад ҳози Тоҷикистона надида. Ту Тоҷикистон биё, и природа бо аина зури зурш дар уҷа. Мо биё, ҷой дорем, ки ғармаю. Дораку ғарму. Чанд сол шуд насти дар Тоҷикистон? 7 сол. 7 соле меда, дар 7 сол чӣ қадар тағйирот, чӣ қадар пешравӣ шудагиаст. И чие, палатка уҷа, палатка дар кор нест уҷа. Ин чиста, ҳамин сояи ин хеле сояи дар Ҳои нони очагира мекунем. Оҳ, ваҳ, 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 шакарова. Оҳ. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Бисмилла. Бисмилла. Паҳпаҳа. Ин ба муносибати рафтани шумо, пагоҳи бародарои мо сафар доранд, ки ай маконҳои муқаддас меранд. Ин гурӯҳи 18 рӯза будам, ина чашма кушодем, 18 рӯз гузаштаям. Вақт ма гу. Ин қурутову, бародарои азиз, ами чиста қурутови ами рӯзои ҳашара ҳашар мешуд, меомадан бачаҳо сағирагала ба обед, ами хе қурутови калон дар бар мемондем, ба як азоб дар якдигаримон мерасид. Ин ҳамон хали шуд. Машалло, омадагӣ. Мардуме ки дар ҳаҷ қарор дорем, дар Макка, алалхусус мардуме ки дар Макка қарор дорем, номрои ҳамин як бародари тоҷики худмон аз Аймоминобод мешам гуфт, Аймоминободи Кулоб дай, ҳамроҳи оилаш дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекард, нав омадагӣ буда, 6 моҳ буда омаданҷа, нав ҳамин омада, ҷои кор наёфта, ҳамин корро гирифта, ташкил карда, хӯрокҳои миллӣ. Қай морам холис ай барои Алло ҳамин бародарро дастгирӣ кардесем. Бародарои азиз, ки пешравӣ ҳамин як тоҷики худмон, пешравии мову шумо. Ҳамин ҷа ҳамин як тоҷик соҳиби як бурида нон шавад, фарзандоша хӯрона пӯшона, иншоллоҳ, ки ҳамин бас ай барои мо. Так что кадоме да дар кора, инами рақамҳо дар рӯи экранаш, заказ кунен ош, шӯрбо, оли менюша дар охири видео. Деҷа маяхотошон тезай. Шумо чизе деҷа мехӯрем, кадоме гастрит дорӣ, зарари сахт мерасонам. Барои ҳамин и хеле авқотаро омадан, тез ёфтан, и барои плюси корай. Ва мо омадем, нек дер ёфтем шуд, неки Дер ёфтем, зур ёфтем. Бале. Мо вақти рафтан да ёфтему, хайр, алҳамдулилло. Ин бародаро пагоҳ сафар дорам, неки мо ҳамин ҷаем оли. Масалан, шумо биён, азоб накашем. Любой намуд авқот тоҷикиро мекунам, мебиёрам, ҳамин заказ меша любой. Гӯштоша, бугӯ, гӯштоша. Бас, як гӯш.